дар шабакаи интернетии саҳифаи тарғиботии бозиҳои бурднок кушода давоми соли 2024 бо гузоштани тӯҳфаҳои пулӣ ва шоҳҷоиза воситаҳои нақлиёти гуногун тамға ба тақаллубкорӣ роҳ медиҳад. шаҳрвандон ба шаффофияти бозии бурднок бовар карда чипта харидорӣ карда бошанд ҳам Назирзода бозии пешбинишударо нагузаронида маблағҳои аз фурӯши чипта тавассути ҳамёни электронӣ ба даст овардаашро ба манфиати шахсӣ сарф намудааст. Якин бозӣ ман яблокро ҷамъбаст кардам, лекин боз қарзор мондам. Ҳамин чиза тамом накардам, гуфтам ки қарзи дуюм бозӣ гузаронда қарзи мепӯшам, гуфта боз ташкил кардам. Дар дуюм бозӣ дута мошини гиром мондам. Лекин дар асл мошино харидагӣ набудам, ба мо тааллуқ надошт. Ва дар дуюм бозӣ ҳам билет нарафт. ҳамин қарз зиёд шуда бурафт. Ман аз кирдори кардагим пушаймон ҳастам. қимор чизи хуб нест. манамо ҷазоша дида истодем. дигаро тавсия метиҳам ки ман ин корҳоро накунед. одамое ки бозӣ ташкил мекунанд бозӣ ташкил накунед. одамое ки билет мегиритон ин чизҳои нагиритон. тавсияи ман барои шумо ҳамин. ман аз кирдори кардагим хело ва хело пушаймон ҳастам. ҳамчунин милитсия